ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони олиқадр ва бинандагони гиромӣ. Чӣ гуне ки бисёриҳо манро медонанд, ман дар шабакаи YouTube дар бори кор дар Англия гап мезанам, чӣ гуна рафтан ба Великобритания, чӣ гуна вориди Великобритания шудан, тарзҳои қонуниша ман дар шабакаи YouTube барои мардум пешниҳод мекардам. Хуб, аз нимсолии 2023 сол чӣ гуне ки ба ҳама маълум аст, рафтан қатъиян намешавад. То ҳамин 4 сол бозе ки рафтан нашуд умуман. Барои ҳамин мардуми соду зудбовар, ин роле ки ман барои шахсҳои зирак неста. Шахсҳои зирак медонанд чӣ хел Англия раванд, чӣ хел пул перевод кунанд. Ин роле ки ман барои шахсҳои соду зудбоваре ки як калима гап бовар мекунанд, барои мошенникҳо пул метиҳану худтошон бечора мекунанд, мегарданд дар ба дар. Хуб, ҳамин роле ки ман аз ҳар якои ки шумо эҳтиром хоҳиш менамоям ки падилитса кунед, 100 мошенникҳо фиреб карда бошанд, 200 нашавад. Роликҳои кӯнае ки 2 сол 3 сол пеш ман дар YouTube партофтига ҳастам, ҳамун мошенникҳо гирифта дар TikTok монда 2-3 канал кушодагиян ба ҳамин видеоҳои ман ба сурати ман. Бовар накунед мошенникҳора. Ман дар омадам чатҳошон мана блокировка кардан, ман ҳақорат навистам, мана блокировка кардан. Ҳамун инсонои ҳаромхӯре ки ба пули ҳаром ба хуни мардум хӯрда, ба хуни мардум худошон сер карда гаштодиян, ҳамун инсонҳоро ман гуфтанӣ ҳастам ки вой бар ҳоли ту, ин пули мардуме ки як кас гусолаш мефурад, як кас банки исхатанда қарз мегирад, як кас бечорагӣ як кас қарз мепурсаду Англия равам мегӯд, худаш ҳамун инсон ақлаш ноқисулақлай, ақлаш камай, ақлаш кам набошад, ба ту сиваз намебурад, мебурад тура метиҳад, дар бало мемонад бечора мешид, мегардад ҳаминҷа. Ту ҳамун пули ҳамунҳоро хурсодӣ, хуни ҳамунҳоро хурсодӣ, ӯ хуни онҳо, ӯ пули онҳо туро ишкоф мекунад. Худо хоҳад ту ишкоф мешӣ, метосӣ, бам мемурӣ, агар пули мардум нагардонӣ натӣ. хуб, бародаро, бисёри одамҳо ба ман сиваз баромаданд ки ҳамин хел дар роликҳое ки шумо мондагӣ дар TikTok, ҳамин хел инсонҳои ҳаромхӯр, ҳамин хел сакои ҳаромхӯр баромадагӣ ҳастанд ки пулҳоро мегиранд, хеле лаънатботҳои барум диган пулҳоро мегирану фиреб мекунанд. Ва чӣ хел фиреб карданд шумора? Ман чанд кас қити алоқа баромадам, одамое ки фиреб карданд мошенникҳо. Ҳамуна гуфтанд ки мо дар TikTok навистем, гуфт да чӣ нависем, личка, дар личкаш навистем, моро WhatsApp дод, WhatsApp-аш қити сиваз баромадем, галасовои партоф гап задем, ҳамин хел шуд ки карта партоф мо $500 3 нафар парофтем, баъди ин блокировка мо кард. Ман гуфтам хуб, офисаш рафти, офис дошта Тоҷикистон? Не. Видеовиза гап задӣ? Ақаллан видеовизарам гап задан дар кор нест, чӣ ки видеовизарам вай фиреб мекунану офис надорад, ҳечи надорад. Ҳама қада ҳамин Тоҷикистон даъват мекунад ки ба тарафҳои Аврупо ё ин ки Россия ё ин ки Қатар, диги давлатҳо ҳамин кор даъват мекунад. Ҳамунҷо равед намешавад, то ҳамин дар омада мошенникҳоро пул додан. Ҳамин мардуми зудбовара мегӯмада ҳаминҷа. хуб, манам дар омадам ҳамин роликҳои ҳаминҳоро дидам. ҳамин видеое ки мана партофтиянд, роликҳои кӯҳнаи ман партофтиянд, роле ки нав нест партофтига ҳастанд, максимални лайк гирифтагиам, просмотри зиёд гирифтагиам. Манам дар TikTok канал кушодам. Аз 300 подписчик зиёд намегирад, ҳамонҳоро худам подписатсия кардаги ҳастам. Ман ҳайрон ки ҳамин мардуми зудбовар медарону ҳамаш зудбоваранд ки мошенника бовар мекунанд. Медарону максимални репост карда дастгирӣ мекунад, ин мошенникҳоро каналошон ба по мехезад, канале ки гапи рост мезанад ки ту да як фиребгар нағалтӣ, ту барои рост равӣ, ҳамин инсон дастгирӣ намекунад. Чӣ ба канали манам Акбар Неъматуллоев да ҳамин ба номи худам кушодагӣ ҳастам. Ин мошенникҳорам дар номи ман кушодагӣ ҳастанд. Бисёриш бо дар ҳар хел ном кушодагӣ ҳастанд, не ки суратҳои манам мондагӣ ҳастанд. хуб дӯстон, ҳамин видеои мано падилитса кунед, одамои зудбовар бинанд, каналҳои мошенникӣ 2-3 ҳастанд, роликҳои мана мемонанд, суратҳои мана мемонанд. ҳаминҳоро дастгирӣ накунанд, ҳаминҳоро пул натиҳанд, дар личкаҳошон нанависанд, ҳаминҳо ҳамаш мошенникӣ ҳастанд. Манам метавонам ки сурати президента монам, не ки ман барои сурати президента мондам президент намешам. Не ки як одами дигар мисол гап сураташа мемонам, не ки ман вай намешам, барои ин ки дигар ай вай инсон. бовар накунедтон, сурате кисер мебинед дар интернет, ҳеҷ киса бовар накунед. Ҳатто интернет программое дорад ки метавонад худи аккаунт додартон шаваду аз шумо пул пурсад. дар чат нанависед, пул натиҳетон. агар кисе ба ман сиваз буромаданӣ бошад, дар YouTube ман Акбар Неъматуллоев канали худам ҳаст, официални каналам, дароед нависед, номеротон монед, ман зангтон мезанам. Ман дар Тоҷикистон ҳастам, ман дар Великобритания нестам айни ҳол. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.